Салом алейкум бародарони азизи дилҷон, хуш омадем ба канали ма Баҳром Медиа Глауни. Азо раҳмати калон. Ма дар канал тай пачти як моҳи ров намеша видео накарда будам, гуфтам намекунем видео. Як видео бояд мепафтем ки хеле бомба. Якм очрад лайкамонен дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. Мо тасмим гирифтем ки як 100 оилаи мардуми Бадахшон, мардуми Воруғда тасмим гирифтем ки 100 оилада мо видео баҷ кардем, ба он хотире кардем ки мақсад дар ҳаққи мо дуогӯ бошен, мақсад раҳ безе бачай. Ҳама гуфт ки хай мошин дар роҳи ки бирава, не, ман худам мерам, адетшон мебинам, видео мекунам ки шитоби мардум мақсад гарани мара бачаи Ванд, бачаи Бадахшон, бачаи Помир гарани дастгирӣ кардагиан. Ман ба ҳамон хотир тасмим гирифтам, мақсад харида кардесам, бо видеош меброям. Ин видеоро ба он хотир дар каналам пафтам, қати якаҷон дикаста тасмим гирифтем, ози полни дисциплина 100 оилада тамоми намуди озуқаворӣ, мақсад картошка, пиёз, руған, сабзи, биринҷ, макарон, шакар, сар либос бор мекунем, худо хоҳам мерем, фақат дар ҳақмон дуогӯ бошен. Касе ки мақсад дар бари моай дар комментария фақат дуогӯ бошад дар ҳақмон. Баъд нигоҳ кун бародари азиз, рӯзи 20 ё 19 финали 20 19 бозии 20 финали бозии электромобилай. Медонем ки чӣ хеле дар Баҳром Медиа 01 Баҳром Медиа 01 да мақсад дута электромобилай, дута Кемри 5, якта К7 бо як галаи дига мошинай ровна 3600 дона билет мондагиай. Ина дар поёни номеро карта WhatsApp 19 801. Баъд бародари азиз, канали Идрис ТВ-ра, Идрис ТВ 02-ра маҳкам кардагиан. Ҳамат медонем ки мақсад айра ма худам аввал дастгирӣ кардагим, аями вақте ки мақсад ки каналаш аделни кардагим, ма дастгирӣ кардагим. Беҳтарин бародарай ма ҳеҷ кара мақсад дар каналам дар бари худам ҳисоб видео намек, ман рекламара полни бас кардам, не ки и дастои ниай худаш мақсад медонен чӣ хеле бузург завандагиай, қати кик завандагиай. Каналаш маҳкам шудагиай. Илтимос ай ҳамат хоҳиш мекунам, Идрис ТВ 01 да мезгавна, баъди гапзани кулачаш мебира, шоу ҷоизаш 570 кадом нафаре ки ҳозир 1000 билет мегира, я Opel дига просто ҳаққи падарка, ӯ арзон ай мақсад ҳама бо билеташ бозӣ мекунанд. Мақсад ки ҳами 3000 ё дувоним 3000 билет мондагиай, рӯзи 19 смела гуфтагиай бозиша мезгавна, я дастгириш кунен. Илтимос баъди гапзани кулачаш мебира, шоу ҷоиза 570 боча 4 та короче ина хелам дорӣ ан куди не шоу ҷоизаш 570 Мерседес ном 63 не дига Мерседес. Короче мақсади гап ки 4 та ҷиб мондагиай гарани баъд нархи билетиш просто ҳамда да ҳатман бизанед бидуре кулачаш хитом о старча мақсад тамошо мекунен. Я дастгирӣ хотири мо фақат дуогӯ бошен. Ана ба насиб бошад имрӯз дар канали Баҳром Медиа 01 мошинспорӣ меброя. Баъди мошинспорӣ конвертотонам мезгавнанд. Хай хисани бачаҳоро бинед, мақсад ҳамара споридем, то мошин, то конверт, то беғаз конверт, мақсад пулои мардума сечкора, мошинои қимата, катежа, ҷои якм дием сеюм чорума ҳамара споридем. Айфонҳоро ҳамара споридем. Айфонҳои Москвара хай занг мезанед, Москва мегирен. Ана кадом нафаре ки ҳозир 422 дона билет мегирад, шоу ҷоиза якта мошинчаи биқаги дим мошинча анами чӣ мешава мустанг мешава, дим шоу ҷоизаш мустанг мешава. общий количество билетиш 3800 дона билет мешава, нархи билетиш 2000 мешава. кадом нафаре ки 420 билет 422 та билет мегира, якта хундаи 2017 хундаи санатои навай ку 2017 бисёр мемонад, якта нам хеле падарка мешава. любой метавони билетша харидорӣ кунӣ, дар WhatsApp занг бизан, номери картара метавонад 0404 карта ба номи хайпрс меган ба номи касе боша, мақсад сумта парто метавони бирандироват кунӣ. рӯзи 19 старти бозиш меброя, метавонен ҳозир билетша харидорӣ кунен. чикор кунан ака дуогӯ бошана дағмон. Илтимос акаране ки смела дастгирӣ кунен. ҳазор омад дам число бародари азиз 100% 350 рубл инами бизанен ам кулача дабдре 350 рубл кати шумо метавонед соҳиби мошино шавед. 19 число саати 6 Москва кати нимо меша 8 мо кати бози 100%. камака дига билетш мондагиа, просто канал мо маҳкам шудагиа 10 рӯза просто дар канали Идрис ТВ 01 уй мекунам, мақсад буда дар Идрис ТВ 01 мезгара. Илтимос смела я дастгирӣ. ина мо насиб боша раҳ мебурем, хай бо видеоша мебинен. Илтимос дағмон дуогӯ бошен. ина ланкрузер хад мерем дута дига спринтерои калон қатин хеле чиста айноми шумо. ман донем ки ман чизе мекунам хос аз барои алло
ки ҳамин патсанои подписчикои мара масалан нагам бачаҳои муҳоҷира шеҳрбачаҳора дуогӯ бошанд дар номи ҳама ҷоном алло баракатом та баъди гап занӣ кулача видео худованд нигаҳбон.